Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристиҷей. Видеои нав ҷавоб ба саволое ки ба мо пешкаш карда буданд ва мо ба баъзан саволое ки кам ҷавоб додагӣ будем дар барномаҳо, ба анамун саволҳо ҳозир ҷавоб медиҳем. Як кас дар инҷа қайд кардагӣ буд дар бораи дуздӣ, яъне тасарруф кардани молу мулк мутобиқи қонун чӣ намуд ҷавобгарӣ дорад, амира пурсон шидагӣ будаем. Мо мутобиқи қонун моддаи 244 кодекси ҷиноятӣ омадагиае дар бораи дуздӣ, яъне тасарруфи ниҳонии молу мулки ғайр бо ҷарима ба андозаи 500 то 1000 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ҷарима таъин карда мешавад, ё ба муҳлати то 2 сол ё маҳрум сохтан аз озодӣ ба ҳамин муҳлат ҷазо дода мешавад. Яъне ки 2 сол ё корҳои ислоҳӣ мекунанд, ё ки 2 сол аз озодӣ маҳрум мекунанд ва аввалан ҷарима таъин мекунанд аз 500 нишондиҳанда то 1000 нишондиҳанда. 1000 нишондиҳандаш 58 000 сомон мешавад бародаро, яъне як нишондиҳанда баробар ба 58 сомонӣ. ана ҳамин чӣ намуд ҷаримае ки чанд нишондиҳанда ба яке аз шумо агар муқаррар кунанд, ана ҳамин ҳар як нишондиҳандаш баробар ба 58 сомон. Ва як каси дигар қайд кардагӣ буд дар комментария оиди хиёнат ба давлат ки чӣ намуд ҷавобгарӣ дорад ва ӯ бародар қайд кардагӣ буд ки тошто дар давлатҳои хориҷа баъзан шаҳрвандои ҷумҳурии Тоҷикистон қарор доранд ва бар зидди ҳукумат суханҳои ноҷо мезананду ана ҳамоноро агар давлат дастгир кунад чӣ намуд ҷавобгарӣ дорад. Яъне мутобиқи кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон моддаи 305 омадагиае хиёнат ба давлат. Хиёнат ба давлат яъне ҷосусӣ, додани сирри давлатӣ ё расонидани дигар хел ёрӣ ба давлати хориҷӣ, ташкилоти хориҷӣ ё ба намояндагии онҳо дар фаъолияти душманонашон ба зарари истиқлолият, дахлнопазирии арзӣ, иқтидори мурофиавӣ ва ё амнияти берунии ҷумҳурии Тоҷикистон ки аз ҷониби шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон содир шуда бошад, ба маҳрум сохтан аз 12 сол то 20 сол аз озодӣ маҳрум карда мешавад. Яъне ки ҳар нафаре ки хиёнат ба давлат мекунад аз 12 то 20 сол аз озодӣ маҳрум карда мешавад. И танҳо қисми якуми ана ҳамун моддаи 305, яъне хиёнат ба давлат. Ва ҳамин буд ҷавоб ба саволи ана ҳамун одам. Як каси дигар қайд кардагӣ буд ки ана мақсад ҳастай дар ҳолати рафти протсесс ё ки дар ҳолати шоҳидӣ додан барои ягон ҷиноят, агар аз ҷониби корманд ё аз ҷониби ана ҳамон шахсияте ки барои ана ҳамон гумонбаршуда ё ки ҷабрдида бар дурӯғ шоҳидӣ метиҳад, ана ҳамин чӣ намуд ҷавобгарӣ назди қонун дорад. Мутобиқи қонун моддаи 351 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон омадагиае дар бораи гувоҳии бар дурӯғ, яъне дар инҷа дохил мешавад дидаю дониста нишондоди бар дурӯғ, додани шоҳид, ҷабрдида ё хулосаи ғалат, додани коршинос яъне эксперт, ҳамчунин ҳангоми таҳқиқ, тафтиши пешакӣ ё дар суд дидаю дониста нодуруст тарҷума кардани тарҷумон, бо маҳдуд кардан аз озодӣ ба муҳлати аз 1 то 3 сол ё маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати 2 сол ҷазо дода мешавад. Яъне ҳар як шахсе ки хабари бар дурӯғ яъне шоҳидии бар дурӯғ метиҳад, ана ҳамин гуна ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида мешавад. Чӣ хеле ки мо ном гуфтем дар моддаи 351. Чандин нафари дигар боз дар мавзӯи алоқаманд будани кодекси оила савол додагианд. Яъне савол бештараш дар бораи ҳамин омадагие ки оё никоҳи хешитаборӣ мумкин ҳаст ё ки нест. Ва пеш аз ҳамин савола ҷавоб додан ман мехоҳам як сухана қайд кунам ва ба хотире ки ман ин савола чандин маротиба ҷавоб додагиам ва баъзан нафаро боз дар ана ҳамин поёни комментария дар поёни видео нависондагианд ки мақсад аз рӯи ислом то 4 зана мумкина гирифтан ва ин гапи тиқ ғалатаю ва ҷош омадагие ки барои ҳамин сухану мара дашном кардагианд ва ба ҳамин хотир як чиза ман хотиррасон кардаистам ки бародарои азиз, марам тарафдори ислом, тарафдори Қуръон, яъне ки ислом иҷозат додагиае то 4 зана. Дуруста ин гап. Ва лекин саволе ки ҳозир шумо додем, ин саволи дунявие ва ҷавобаш аз конститутсия ва аз кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон аст. Мисол ман ҳар чизеро пешкаш мекунам ба шумо, ман аз назари мақсад илми конститутсионии ҷумҳурии Тоҷикистон ё кодекси
ами кодексҳои ҷумҳурӣ ҷавоб метиҳем. Мақсад ма дар видеом намегӯм ки дар ислом 4 зан мумкин нест ё ки дар ислом ин мумкин нест. Ҳар чизеро ки қонуни дунявӣ муқаррар кардагиай, ман ҳавая ба ҳамун саволи додагитон ҷавоб мегардонам. барои ана ҳамин савол ки никоҳи хешовандӣ мумкин ҳаст ё ки нест, дар моддаи 14 кодекси оилавӣ омадагиай дар бораи ҳолатҳое ки монеаи акди никоҳ мегарданд. ҳозир мо ба шумо номбар мекунем, бо диққат гӯш кунед. Акди никоҳ байни шахсони зерин маън аст: байни шахсоне ки яке аз онҳо дар никоҳи дигар ба қайд гирифта шуда қарор дошта бошад. дуюм, байни хешовандони наздик: падар ё модар ба фарзанд, бобо ё бибӣ ба набераи худ, ва байни бародарону хоҳарони айнӣ ва угаӣ ки аз як падар ё як модаранд, байни фарзандхондагон ва фарзандхоншудагон, ва чорум дариҷа байни шахсоне ки суд яке аз онҳоро бо сабаби бемории рӯҳӣ ё сустақлияш қобили амал эътироф кардааст. боз байни шахсоне ки мақсад суд яке аз онҳоро бо қобили амали истифода аз нашамандӣ бигем, агар ба тарзи содатар, ба ан ҳамин шахсиятҳорам никоҳ манъ кардагиай, яъне ки загс кардан манъ кардагиай. ҳамин буд ба ҷавоб саволе ки мисол дар мавриди акти никоҳ бастан байни киҳо мумкин буд ё ки не, ва содатар бигем байни хешованд никоҳ бастан аз рӯи қонуни дунявӣ ва қонуни давлатӣ ҷумҳурии Тоҷикистон ана ҳамин чиза манъ кардагиай. ва мегзарем ба дигар савол. Рабиев навистааст: аками савола ҷавоб те, меган агар ба номат хона боша намебаранд хизмат. Ростай ин савол ягон анами сухани гуфтагите ягон намуд мақсад гувоҳӣ дода наметавонад ба ҳамин чизи гуфтагит ки агар хона дошта бошид та аз хизмат озод мешавед. ин гап ғалатай бародари азиз, ин хел қайд карданам дуруст нестай. як кас дига навистай: Мусоев салом алейкум, ака номератона дар таги видео монед, дар кор омада. ма танҳо вайбер истифода мебарам бародар, ба тариқи телефон суҳбат карда наметавонам, ва агар дар вайбер бихоҳӣ саволта мақсад пешкаш бикунӣ, агар дар ҳамун вайбер пешкаш бик рақамҳои вайбер 501 33 86 33. боз Азизов навистай: бародар, дар бораи окончанияи карантин гап мезадӣ, хуб мешид. дар бораи буд шидани карантин бародари азиз дар инҷа ман ришад намекунам, ака хай худованд дунёро аз ҳамин карантин озод бикунад бародаро. як мақсад хушбахтие барои мо шуморо ки мисли пештара дунё ба монанди аввала бар бигардаву мардум айпаи кору бошон озод бигарданд, як ҷорам рафтан ба хушиву хурсандӣ бетарс бираванд. Коля нависай: саломат бошӣ акаи собун. Трам саломат бошӣ бародар. Қодир Абдуллоев нависай: бародар, растамошкаи мошин хундай Солярис чанд сум боша? Як маълумот медодӣ? Дар бораи растамошкаи мошин мо аниқ ва дақиқ гуфта наметавонем ба шумо ки мисол инаи мошин чанд сум мешавад, ин мошин чанд сум мешавад, ва ҳамин қадарша ба шумо гуфта метавонем ки агар мошин вориди ҷумҳурии Тоҷикистон аз Федератсияи Россия карда шавад, 38% бо нархномаи ҷумҳурии Тоҷикистон ана ҳамон нархи растамошкаш ҳисоб карда мешавад. Яъне дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳар як мошине ки шумо аз дигар ҷо харидорӣ мекунед, новобаста вая чанд сомон харидорӣ кардагиен, вай дар ҷумҳурии Тоҷикистон нархномаи худша дорад, ва агар ай Федератсияи Россия биёрен ба 38% ана ҳамон нархномаша зарб мезанану ҷавоби растамошкаша мақсад мебуроранд. Агар аз тарафҳои Европа дохили кишвар кардани бошен, дар ин ҳолат ба 43% ҳисоб карда мешавад. мегзарем ба саволи навбатӣ. Наҷибулло нависай: салом алейкум акаи Сорбон, чӣ хел май Россия ба Тоҷикистон давернис рӯй кунам? ба ҳамон минтақае ки ту айни ҳол зиндагӣ кардесай, ба нотариуси онҷа мерай, через почта равон мекунӣ бародар. мегзарем ба саволи дигар. Маҳмад Давлатов нависад: салом алейкум Сорбон, дар бораи рафту омад аз Россия ба Тоҷикистон ягон хабар медодем, бисёр хуб мешид, пешакӣ сипосгузорем. дар ин бора бародари азиз ҳоло ягон маълумоти аниқ ва дақиқ надорем. агар ки ягон маълумот дастрас кардем,
иншааллоҳ пешкаши шумо мегардонам. Шариф Носиров нависа: якай сорбон айхов хестаги чи видео кади барое ки ранги ховолои. Бародарои азиз, морам ранги мисли баъзе шумо дар хона қарор дорем. Мақсад ҳама вақт ба хотири ҳамин вазъияти нотинҷӣ, ба хотири ҳамин вазъияти беморӣ, мақсади гап ки кай вақте ки вазъият ба наворгирӣ шава, ҳамон вақт ба навор мегирем. Баъзан вақт соати 1 шава, 2 шава, ё ки саҳар мегаҳад, мақсад нигоҳ намекунем. ҳар вақте ки агар омода шинем ба видео кардан, ана ҳамон вақт ба саволот ҷавоб метиҳем. далершо нависа: якай сормон овозтон дар сатҳи паст қарор дора, ҳамин мушкилиро чораша бинака. ба хотире ки ҳозиро мо дар хона ба навор мегирему пешкаши шумо мекунем. Чӣ хеле ки медонистем, пештар мо дар офиси худмон ба навор мегирифтем ва мақсад ба талаботи ана ҳамон тамошобин ҷавобгӯ буд наворои мо, барое ки монтаж мекардану дар вақти сухан гуфтан микрофон буд. айни ҳол мо дар хона қарор дорем ва ба тариқи телефон ба навор мегирем. Ба ҳамин хотир узр мепурсам бародарои азиз. Ва дар охир як чиза қайд карданем ки мо якчанд рӯз пеш як видео кардагӣ будем ба вазири маорифи ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне ки муроҷиат карда будем оиди маркази миллии тестӣ, ки дар айни ҳол карантинай чӣ хел документ бояд биспоранд шахсое ки дар Тоҷикистон қарор доранд ё шахсое ки берун аз Тоҷикистонанд. ба хотире ки ҳамаи донишгоҳҳо маҳкамаи мактабҳо маҳкамаи баъзан нафаро савол доданд ки ана ҳамин роҳи ҳаллаш чӣ хел мешавад. Як видео муроҷиат кардагӣ будем ва хушбахтона аз як ҷо дастрас кардем ки бо фармони вазири маорифи ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи супоридани маркази миллии тестӣ ягон тағйироти иловаҳо дохил шидагӣ нест. Яъне ки солҳои пештар чӣ хеле ки дохил мешиданд, чӣ хеле ки имтиҳон месупориданд, ба мисли ҳамон солҳо чӣ хеле буд истодагия ягон намуд дигаргунӣ дохил кардагӣ нестанд. Ва дар охири видео як чизи дигара қайд карданем ки мумкин 60%, 70% тамошобинони барномаҳои ма дар муҳоҷират дар Федератсияи Россия қарор доранд ва баъзан нафарои ҳамво саволое метиҳанд ки мутобиқат мекунад ба қонунҳои Федератсияи Россия, яъне ба Конститутсияи Россия ё ки ба Кодексҳои Россия. Азбас ки ма аз худ кардагӣ нестем, ана ҳамун Кодексҳои Россияро дигар қонуноша ба саволошон ҷавоб гуфта наметонистам. Ва хушбахтона рӯзҳои наздик, худо розӣ боша, оғоз мекунем барномаҳомона дар байнаш кам-кам аз қонунҳои Федератсияи Россия. Яъне ки айни ҳол мо мақсад ма хондестам, Конститутсияи Россияро хондестам ва кодекси ҷиноятиша қатъи кодекси маъмуриш, яъне административни нарушенияшам хондестам. Ҳанам чизоро аз худ кардам, як камтарак маълумот дарёфт кардем. Иншааллоҳ ки қонунҳои уҷарам бохабар мешавем ва шумо мефаҳмонем ки чӣ кор кардан дар кораи дар ҳолати мушкилӣ будани шумо. бародарои азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. Дар канали Юристиҷе ҳатман обуна мешавем. Дар паноҳи Аллоҳ бошед ҳама касон.